дар он тарафи уқёнус албатта ки ҳарчанд футболи бошгоҳӣ бо рафтани Месси роҳи рушди хешро дарёб мекунад, вале трансферҳо онҷо на бо сурати арабӣ сурат мегиранд. гап сари футболи бошгоҳии MLS аст ки мухлисонро бештар трансферҳои Интер Майами онҷо ба ваҷд меовард. то ин дам агарчи Месси дар дастаи Бекхэм фақат хешовандону дӯстонро сарҷам мекард, вале сара соли 26 ба назарам онҷо гапу кор кулан дигар мешавад. аллакай Интер Майами нафарони Собиқи Барсаро навакак ҷавоб доду ин маврид бо Собиқ бозигари Реали Мадрид шартнома баст. Серхио Регилон ба Интер Майами рафту он пироҳани аллакай маъруфи дастаи Мессиро ба бар кард. Собиқ бозигари Тоттенхем мавсими охирин дар Брентфорд дар иҷора буд ва сипас бо анҷоми муҳлати шартнома бозигари озод шуд. намедонам ин душманони собиқи майдонҳои аврупоӣ чӣ гуна дар як муддати кӯтоҳ дар Амрико дӯст мешаванд, вале дақиқ он аст ки саҳифаи нави футболии онҳоро албатта ки зери як ҳадаф сарҷам мекунад.